тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони футбол, бозиҳои даври 13-уми Лигаи олии Тоҷикистон идома доранд ва дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор рақобати дастаҳои Ҳосилот ва Истарафшан доир мегардад. мухлисон ҳам зиёд ҷамъ омаданд пас аз танаффус барои гузариши бозингарон дар моҳи июл. Дигар бора футболи калон бармегардад ба ноҳияи Фархор. Фархори футбол дӯстдор ки гарчанд аз он тарафи майдон дар нишастгоҳҳо он қадар мухлисони зиёд наменамоянд, аммо аз тарафи дигар аз он тарафе ки ма аз таҷҳизоти наворбардорӣ насб шудааст, мухлисон хело ва хело зиёд ҳастанд. ҳоло бошад суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. суруди миллии кишвар садо дод бозӣ воқеан ҳам муҳим фикр мекунам барои Истарафшан аст ки дер боз дар доираи Лигаи олии онҳо пирӯзӣ ба даст наоварданд. се бозии охиринашон пайҳам бохт буд ва хоҳем дид ки имрӯз онҳо чӣ тавр муқобили Ҳосилот, яке аз дастаҳое ки довталаби шомил шудан ба сегона аст, ҳатто албатта шояд ҳадаф ҳам доранд барои чемпиони чароне ва ин охирин бозии даври мазкур мешавад. бози имрӯзаро стадии доварон бо сардории Наврӯз Боҳидов ҳакамӣ мекунанд. дар канорҳо кор мекунанд Ҳасан Каримов ва Далер Дурвешев. довари чорум бошад Қурбонмурод Шарипов. вар дар бозии имрӯза Наталья Сотникова аст ва ёвари вар ё ба истилоҳ авар бошад Исмоил Нуралиев. танга партофта бошад барои интихоб кардани тарафҳо Шорухсангов капитани Ҳосилот ва капитани дастаи Истарафшан бошад Ҷаҳонгир Сафаров, бозигари хориҷӣ аст. ҳайатҳои асосии дастаҳоро ба шумо маърифӣ мекунем. имрӯз ҳайати бисёр аҷиб интихоб мекунад сармураббии дастаи Ҳосилот Ҷалолиддин Маҷидов, аниқтараш иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ. дарвозабон Далер Азизов аст рақами 1, рақами 45 Усман Қосим, рақами 11 Шорухсангов, рақами 4 Патрик Рудольф ва рақами 24 бошад Бортаи Гиаши. нимуҳофизатгарон рақами 63 Ислом Зоиров, аввалин бозиаш пас аз бозгашт ба Ҳосилот. 77 Шурат Элмуродов, рақами 10 Ҷозеф Акамади, 7 Шарафҷон Солеҳов, 6 Анани Ҷулиус Кваси ва рақами 3 бошад Жангатен. сармураббии даста чуна ки гуфтем Ҷалолиддин Маҷидов аст. Истарафшан ҳайаташ имрӯз чунин аст. дарвозабон рақами 91 Беҳзод Ҳакимов, дифоъгарон рақами 14 Абдуҷалил Маназаров, рақами 12 Эбуканҷе Неҷи, рақами 5 Шаҳзод Иноятов, 73 Амирҷон Раҳимов, рақами 10
Банту Мзвакали 27. Бобур Қосимов рақами 88. Алишер Мирзоев 63. Юнус Исматуллоев 8. Шаҳбон Наимов ва рақами 9 бошад Ҷаҳонгир Сафаров. Сармураббии даста мутахассиси тозатарини ӯзбекистони Истарафшан Нумон Ҳасанов аст. ва ин бозиро барои шумо шарҳ медиҳам. Меҳровари кишвар тағйироти зиёд дар ҳайати Истарафшан ба вуқӯъ пайваст бозингарони зиёдро онҳо аз даста ҷавоб доданд. бозингарони нав зиёд пайвастанд. аз ҷумла якчанд нафар онҳоро имрӯз мо дар майдон мебинем. Банту Мзвакали мисол ва Алишер Мирзоев. бисёр ҷолиб мешавад дидани Алишер Мирзоев дар Лигаи Олии Тоҷикистон. ин нахустин ҳунарнамояш мешавад. то ин дам ин бозингар дар медиалигаи Россия ҳунарнамоӣ мекард. зимистон пешниҳодҳо аз дастаҳои гуногун дошту ба чемпионати Тоҷикистон, аммо бо ягон даста ба мувофиқа нарасидем. барои ҳамин ма аз дарозанаи тобистона дастаи Истарафшан тасмим гирифт ки ин бозингарро ба ҳайати худ ҷалб намояд. дар умум ҳосилот танҳо ду бозингари навро ҷалб карду халос. ҳардуам бозингарони тоҷик, ҳардуам собиқ бозингарони даста ки муддате дар ин даста ҳунарнамоӣ карда буданд. Шеродин Бобоев ки дар ҳайати захиравӣ аст ва Ислом Зоиров. Ислом имрӯз дар ҳайати асосӣ аст. Ислом аз дастаи барқчӣ пайваст ба ин бошгоҳ. барои чӣ ман гуфтам ки интихоби ҳайат аз ҷониби сармураббӣ андак ҷолибтар аст? барои ман Фаридун Шарипов дар ҳайати захиравӣ монд. мисол Салоҳиддин Иргашев, аммо Салоҳиддин Иргашев осеб дорад. маълум мешавад ки то ҳол ба пуррагӣ барқарор нашудааст, вагарна албатта ин бозингари асосӣ аст. ва одатан Нигматуллозода ҳамчун муҳофизатгари асосӣ дар майдон бозӣ мекард. имрӯз ӯ низ дар ҳайати захиравӣ монд. хотиррасон мешавем ки ин бозингар аз барқчӣ пайваст ҳамин мавсим ба ҳосилот. ва чуна ки гуфтам бозингарони зиёдро ма аз Истарафшан ҷалб кард. аз ҷумла дарвозабони нав Франсуа Аклесо, нимҳимоятгари марказӣ Шӯҳрат Нурматов, истеъдоди футболи тоҷик аст. Амирҷон Раҳимов, инчунин нимҳимоятгар Алишер Мирзоев ки гуфтем дар майдон аст. ва хориҷиҳо Банту Мзвакали аз кишвари Африқои Ҷанубӣ. агар иштибоҳ накунам ин нахустин бозингар аз ин кишвар аст дар Тоҷикистон. Эбуканнеҷи дар майдон аст аз Нигерия ва Абдуллаҳ Дукуре аз кишвари Кот дивуар. яъне ки трансферҳо зиёд ҳастанд ҳамзамон. бозингарони зиёд низ рафтанд аз даста. Амирбек Файзиев, Зӯрҷон Турсунов, Марадона Сафаров, Дилшод Дабоев дарвозабон. хош инчунин метавонем Саттор Ҳайдаровро номем. ва яке аз бозингароне ки дар даста муҳим буд Тулқин Эргашев. гуфта мешавад ки бо розигии тарафайн шартнома бо ин бозингар қатъ гардид. ваз феълан дар ҷадвали мусобиқа чунин аст. Истиқлол пешсаф аст. ҳосилот як бозӣ бештар гузарондааст дар зинаи дуюм аст. ани замон ҳамлаи ҳосилот. Ҷозеф Акамади партоби дақиқ иҷро мекунад. Ҷозеф партоб иҷро намуд дар идома Шарафҷон Солеҳов, аммо сад гузошта шуд ба ин партоб. Ҷозеф Акамади низ эҳтимол буд ки аз даста равад бинобар пешниҳод аз хориҷа, аммо дар хориҷа дар санҷиш буд. шояд ки аз санҷиш нагузаштааст, мо маълумоти дақиқ надорем, аммо ба ҳосилот баргашт. айн замон Акамади бо тӯб аст. партоби ӯ бисёр бозингари моҳир аст. вингери канори рост. техникаи хуб дорад, суръати баланд. яке аз бозингарони қавитарини ҳосилот ма аз ҳамин футбол боз ҳам ҳаст. кубробои бозингарони Сарафшан метавонанд ки ба аксу ҳуҷум гузаранд. пас ба канори чап пешҳаракат мекунад Банту Мзвакали.
парту ба ҷаримагоҳ. Илмуродов. Акамади. Паси Акамади ноаниқ. бояд баландтар партоб иҷро мекард, то ки аз дифогари Сарафшан топ гузарад. гуфтам ки осилот дар зинаи дуюм аст. онҳо имтиёзҳои баробар бо Регартадаст доранд, аммо бошгоҳи шаҳри Турсунзода як бозии камтар гузарондааст. феълан шурӯъ мешавад қисми дуюми бозии марказии ин давр миёни Регартадас ва Истиқлол. Регартадас 1-0 пешсаф буд. тавондаме ки мо бо утоқи шореҳӣ нишастем, тамоми таваҷҷӯҳамонро равон кардем ба бозии ҳосилоти Сарафшан. ҳардуам ростӣ бозиҳои зеби тамошо ҳастанд. ҳосилот туби дуракиниро ба худ мегирад. албатта чун ними ҳайати Сарафшан тағйир ёфт, вақт лозим мешавад барои онҳоро ба якдигар омӯзондан, барои якдигар унс гирифтан. муҳим аст ки байни бозигарон фаҳмиш бошад. Кваси Жулиус зарба ҷониби дарвоза дар иҷрои Патрик Рудольф. зарбаро аз тарафи Беҳзод Ҳакимов рафт бехатар. андак дағал бозӣ карда шуд дар маркази майдон. аз тарафи Осуман Қосим. шумораи мухлисон меафзояд дар варзишгоҳ. нишон медад Осман Қосим ки ҳеҷ қоидавайронкунӣ набуд, танҳо ба ту бозӣ кард. як бозингари нави дигаре ки имрӯз дар ҳайати Истарафшан аст. ба назарам ки бозингари нав намуд. бале аст Юнус Исматуллоев, футболбозе ки дар қисми аввали мавсим дар ҳайати Рангон ҳунарнамоӣ мекард. бозингари ҷавон аст. дар оғози мавсим бинобар осеб натавонист ба ягон дастаи лигаи олӣ пайвандад. дар санҷиш дар дастаи равшан қарор дошт, аммо чун осеб бардошт, натавонист пурра ҳунари худро нишон бидиҳад. ҳамлаи Сарафшан. Мирзоев. Акомади. бисёр хуб. Илмуродов. мефаҳмо ки шӯрат кадом тараф пас доданӣ буд. Ҷулиус Кваси дувар шура менамояд ки қоидавайронкунӣ нест, аммо ба назари ман ки бисёр дуруст дифоъ карда истода буд бозингари ҳосилот. гузариши хело зебо, ниҳоят зарба, аммо рост тарафи дарвозабон ҳама корро олӣ иҷро кард. Банту Мзвакали аз байни ду нафар чӣ қадар моҳирона гузашт. Акомади. Ҷулиус Кваси.
шарафҷон солеҳов партоба ҷаримагоҳ бисёр хуб мубориза идома меёбад ислом зоиров офсайд нест як партоби дигар зарба ва гол дуар ба марказ нишон медиҳад Жангатен рахна мекунад дарвозаи Истарафшанро аллакай дар дақиқаи даҳуми рақобат ана ҳамин хел ҷашн мегирад бозигарони Осилот Жангатен энди шакли пурраи номунасаби ин футболбоз аст як бар сифр ҳайати Истарафшан шояд ҳам тағйир ёфта бошад аммо дар 10 дақиқа мо пешравии бозӣ дастар омадид бисёр осон гол зада шуд куҷоро нигоҳ мекунанд дифоъгарон нофаҳмо Жангатен дар ҳамин мавқеъ масъулаш дифоъгари канори рост буд дубравои навбатии бозигарони Осилот албатта аз бозии аввал баҳо додан мумкин аст Истарафшанро зеро ки гуфтем вақте ки дар миёнаи мавсим нимиҳаят тағйир меёбад дарҳол аз онҳо натиҷаро интизор шудан мумкин нест Истарафшан дар зинаи охирини ҷадвал аст проблема ана ҳамин аст феълан муборизаи онҳо барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ меравад ва дар ҷом ҳам шонс дорад аз байни пойҳои дарвозабон тӯбро гузарон Ҷозеф Акомади аммо дифоъгар баргардонд ин зарбаро Элмуродов партоби шӯҳрат як зарбаи дигар ёфтанд нуқтаи заифи рақибро бозингарони Осилот тақрибан аз ҳамин мавқеъ гол зада шуда буд аммо такран ҳолати зарбазании Ҷозеф Акомади нишон нашуд бедарак Истарафшан ин қадар бозии кушода нишон медиҳад зидди Осилот даста хотиррасо мешаванд муддати тӯлоние аст ки мағлуб намешавад се бозии охирашон пирӯзӣ аст бар клуби марказии варзиши Артиш бар Эсхата 6-1 бар Барқчӣ бо Вахш мусови бозӣ карданд 2-2 Хуҷандро 2-0 шикаст доданд пеш аз он Равшанро 1-0 охирин бохти онҳо аз дасти Парвоз буд ва пас аз ҳамон бохт дарҳол роҳбарияти даста сармураббии он вақта Шамсиддин Қосимовро аз мақомаш барканор карданд ва то ҳол сармураббии даста шахсе аст ки аз рӯи талаботи Федератсияи футболи Тоҷикистон роҷеъ ба доштани дараҷаи прои мураббигӣ ҳуқуқи комили будани сармураббӣ надорад барои ҳамин ӯ маҳз иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ аст аммо дараҷаи мураббӣ бо бозии шогирдонаш маълум мешавад Ҷалолиддин Маҷидов бошад бисёр дар дараҷаи олӣ кор карда истодааст ва ман натиҷаҳояшро гуфтам тамоми шонсҳоро барои чемпион шудан дорад Осилот ҳаяташ мукаммал аст бозиаш сифатан хуб аст довар маҷбур мешавад бозиро манъ кунад пойда бозӣ гарчанд ки вайрон ҳам нашуда бошад муқобили Жангатен аммо дар ин бархурд
бо Юнус Исматуллоев. Осе барош бозигари Осилот. бубинед дар набудани Фаридун Шарипов, Салодин Иргашев. бионҳо низ бозии Осилот бениҳоят хуб аст. чӣ қадар озод бозӣ мекунад Ҷозеф Акамади. ба танҳо инҷо кӯшиш мекунад фишор биёрад Ҷаҳонгир Сафаров, ки албатта муваффақ шуда наметавонад. Солеҳов пас ба Кваси, партоби Кваси ба Акамади. Ҷозеф Акамади Шараф тӯбро гум мекунад. Шарафҷон Истарафшон дар ҳамин мавсим ҳоло пирӯзиро надида аст. бале ду бозии охираш омусоӣ шуд бо Сардор ва Парвоз. пеш аз он пайҳам 5 бохт буд. таъин кардани Амин Субҳонӣ низ ягон натиҷа надод. хулас ин мавсим барои Истарафшон умуман бобарор нест. яке аз сермухлистарин дастаҳо дар Лигаи Олӣ аст. дар баробари Равшан, дар баробари Ҳосилот ва албатта Хуҷанд. Жангатен сари вақт бояд дарвозабон барояд. бале тӯбро мегирад. Истарафшон дар бозии аввал дар марҳилаи чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо ҳисоби 2-1 аз Сардор ноком шуд ва бозии ҷавобӣ дар шаҳри Истарафшон доир мешавад. дар сурати комёбӣ онҳо ё зидди Эсхата ё зидди Панҷшер бозӣ мекунанд барои баромадан ба финал. шонси хуб аст дар қисмати чапи мусобиқа аз миёни дастаҳои гӯем қавӣ Регар Тадаз ва Кемевеа буданд, ки ҳарду ҳам ноком гаштанд. зарба аз масофаи дур на чандон дақиқ. Регар Тадазро Эсхата ноком гардонд. Кемевеаро бошад Панҷшер. албатта тарафи рости мусобиқа ба маротиб сахттар аст. тасаввур кардед онҷо як Равшан, Ҳосилот, Вахш, Хуҷанд, Истиқлол буданд. ҳоло Равшан, Парвоз, Вахшу Хуҷанд монданд. Иноятов ҳойдабозиро вайрон мекунад. Шаҳзод Иноятов дар якҷоягӣ бо Юнус Исматуллоев кӯшиш карданд, ки ҳамлаи худро ташкил кунанд, аммо ноком шуданд. бояд гуфт, ки дар марҳилаи аввали мавсим Истарафшон дар хонаи худ бо Осилот мусови 0-0 бозӣ карда. Осилот дар ҷом низ
метавонист дур равад агар дар марҳилаи аввал дар марҳилаи шаклиҳои мағлуб намешуд. дар як бозӣ ҷолиб онҳо мусовӣ бозӣ карданд бо равшан 2-2, баъдан 1-0 мағлуб шуданд. Усман Қосим, Жангатен, Юлиус Кваси, тӯбро қабул карда натавонист Ислом Зоиров. бозигузори хуб дар канори чапи майдон. як паси дигар дақиқтар бозӣ кардан дар кор буд. андак ба худ омад Истарафшан, камонбеш ҳамои худро ташкил карда истодааст. Сангов пас ба камон расти майдон. фурсат аст барои партоб анҷом додан. ирсол ба ҷаримагоҳ бартараф карда шуд. зарба бармегардонанд бозигарони Осилот. зарбаро Алишер Мирзоев зад. фурсат барои Истарафшан айни замон. довар таваҷҷӯҳи калон дорад ба ҷои афтиш, аммо қоидавайронкунӣ маълум аст ки набуд. Кваси ро тарафи рост равон мекунад. Шарафҷон Солеҳов. Шараф Элмуродов. Усман Қосим. бозиро каме бояд оромтар кунад Ҳосилот, зеро ки Истарафшан зиёд фишор меовард. бисёре аз бозиҳои ин дастаҳо мусовӣ ба анҷом мерасанд. барои мисол 4 рақобати охирини онҳо ғолибро муайян накардааст. дар ин мавсим 0-0 бозӣ карданд. ду дафъаи дигар мавсими гузашта 1-1 ҳар ду рақобат. ин замон ҳосило дар ҳуҷум аст. азҳад партоби баранд. азҳад охирин маротибае ки яке аз дастаҳо пирӯзӣ ба даст овардааст мавсими 2024 буд ки дар он Ҳосилот дар ҳамин майдон 3-1 зафар ёфта буд. дар ҳамон дидор дубли Абдухалил мазарат не ки дубл балки як гол Абдухалил Боронов зада буд, баъдан Шеридин Бобоев ва инчунин як голи дигарро Нуриддин Ҳамроҳ Қулов.
кваси партоб туи тарафи Шарафҷон Солеҳов. зиёд тӯбро идора мекунад Тосилот. Жангатен. Шорух Сангов маҷбур мешавад ки тӯбро баргардонад ба Далер Азизов. барои чӣ савол ба миён меояд ки Тосилот зиёд бозингар нагирифт? Чӣ лозим? Чӣ зарур вақте ки бозидаста хуб аст, вақте ки аз бозингарони стодии мураббиён розӣ ҳастанд. Аслан ин тамоили хуб нест ки дар миёнаи мавсим бозингарони зиёд раванду бозингарони зиёд оянд. пеш аз мавсим қабул аст, аммо дар рафти мавсим як ҳайати мукаммал бошад. Акомади гузашта натавонист аз Амирҷон Раҳимов. Исматуллоев. бисёр заиф бозӣ кардааст ин бозингар. пасояш қариб ростан рафта истоданд. Жангатен. Ҷаҳонгир Сафаров ба танҳоӣ фишор меовард. ҳеҷ кас ба ӯ кӯмак накард. маркази майдонро бисёр хуб нигоҳ медоранд Патрик Рудольф ва Ҷулиус Кваси. Ҷулиус Ислом. дуруст бозӣ кард Ислом Зоиров. бояд ки Элмуродов ҳамин мавқеъ кушода мешуд ё Шарафҷон Солеҳов ақибтар меомад. бозигузории зебои футболбозони Тарафшан. Музвакали. партоби Шаҳбон Наимов ба фурсат аз зарба ва гол. офарин барои ин бозигузорӣ, барои бозингарони Тарафшан. Ҷаҳонгир Сафаров капитани даста ҳисобро баробар мекунад. дар кадори чап ростӣ ҳунарнамоӣ Шаҳбон Наимов ва Бантон Музвакали бисёр хуб буд. бори дигар мутаваҷҷеҳ мегардем. Музвакали офсайд умуман нест. Шаҳбон пас меояд ба нуқтаи 11 метра. инҷоро ҳеҷ кас нигоҳ намекард. тасаввур кунед, ягон нафар 4 нафар дар як хат истодан мавқеъ такягоҳиро ки нигоҳ мекунад, ки инҷоро маҳкам мекунад. 100% иштибоҳи бузурги бозингарони такягоҳӣ ҳосилот буд. на Ҷулиус Кваси, на Патрик Рудольф, на Бортеи Гиаши инҷо набуданд. чиро санҷида истоданд доварон. агар офсайд бошад, не дар ин ҳамла ягон офсайд набуд. ягон хел офсайд нест. агар ки офсайд санҷида шуда истода бошад ё тӯб аз майдон баромад. ана ҳамин ҷо шояд ки тӯб аз майдон баромада бошад. ана ҳамин ҳолати баҳснок аст, на ин ки офсайд. дар ҳамин дуруст аст ки санҷида мешавад. гол аз рӯи хат пас шудааст. тӯб набаромадааст аз майдон.
чунин қарр мебарад Наврӯз Воҳидов. боз як нуранги ҷолибтар мегирад. 1-1 мусовӣ. гарчанки Сарафшан онқадар бозии хубе сифатан нишонанда истода буд, аммо дар як ҳамла тавонист ки ҳамаро дуруст иҷро кунад ва гол завад. Жангатен баръакс қоида майронкунӣ аз тарафи маз Ҷаҳонгир Сафаров аст. футболбози 29 сола аст Ҷаҳонгир Сафаров. ҳамин амалкард метавонад ки сахт ва ба таври қатъӣ муҷозот бошавад. не вақте ки аз пӯст бозигар дадааст аст бо оринҷи даст ба рӯи ӯ задан чунин гуна як бале корти зард нишон медиҳад довар 100% дуруст аст. чунин як шарҳ ҳаст дар қоидаҳои ифаб. Мзвакали добро гул мекунад албатта Мзвакали финтҳои фоидаро рестанд ва акнун осилот ба акс ҳуҷум мегузорад. Сангов Солеҳов Сангов Элмуродов пас ба дохили ҷаримагоҳ андак сахттар. фикри хуб буд аз тарафи Шӯҳрат. Мзвакали зуд пас ба самти пеш Исматуллоев. лигаи олӣ албатта суръат тамоман дигар аст. шояд вақт дар кор аст барои ин бозигар барои одат кардан ба лигаи олӣ. тубрабои олӣ айни замон Сафаров бояд пас диҳад барвақттар. бояд пас бидод. тарафи рост холӣ буд. дуруст даъво карда Исроил Ғамбестагон ва акс ҳуҷуми Осилот. Ҷулиус Кваси паси оли ҷаноб фурсат барои Осилот. аммо аз мавқеи худ мебарад Беҳзод Акимов ва тӯбро мегирад. бисёр барқосо ташкил мекард акс ҳуҷумои худро Осилот. бозингарони чолоку тезпо хело зиёд дорад ин даста. гузориш аз тарафи рости майдон. футболакай на аз майдон беруда шудааст. Эбукан Неҷи Неҷи ба иштибоҳ медод. Эбука худаш ислоҳ кард хатогиашро. Сафаров партоби Алишер Мирзоев ба канори чап. Иноятов ба он нақшае ки Шаҳзод Иноятов дошт бояд ки дуруст Исматуллоев наздиктар ба ӯ шуда мешуд. Сангов бозингари Сарафшан ба тӯб нарасидааст. бояд ки зарбаи кунҷӣ таъин карда шавад. не барои ин ишора менамояд Ҷаҳонгир Сафаров сӯи Далиразив ки тӯбро нагирад. зарбаи кунҷӣ аст.
Бантум Звакали. Бозингари 32 сола. Картоби ба ҷаримагоҳ. Мушкил бартараф карда мешавад Эмирсон. Ниятов. паси хуби иҷро мекард Шаҳзод. اینجا قویده ویران کنیم مقابل علیشیر میرزویف. حسابی سخت برداشت علیشیر. افتراش ضربه سخت خورد. 28 ساله است علیشیر میرزویف. از سیستم دسته جوانان استقلال گذشته است علیشیر میرزویف. کارت زرد با شاروخ سنگف برای اعتراض‌های زیادی و برای خودآرام کنی. Бантум Звакали. Охирин дастаи ӯ бошгоҳи сиёни буд. Звакали! Барои чӣ ҳолат албатта пеналти дида намешавад. Қоидаҳоро ки ҳамин набуд. иштибоҳ аст ҳамин замон ҳакам метавонад ки ҷазо бидиҳад. Ҷозеф! амирҷон раҳимов дуруст умро бароварда натавонист. феълан ба назари ман аз ҳама бузургари хуби истарафшан дар майдон маҳз бартараш нафаре ки аз ҳама хубтар ҳунарнамоӣ дорад ин Шаҳзоди Ноятов аст. ба хатти ҳамла хуб кӯмак мекард, мавқеи худро нигоҳ медорад. Шарафҷон Солеҳов. سوم ضربه کنجی اوسیلوت است. پرتاب خیلی بلند. در میدان است. Солеҳов. Ислом Зоиров. با техникаи тӯбанкунӣ Ҷозеф Акамади нигаред. яке аз беҳтаринҳо аст, яке аз беҳтарин легионерҳо дар Тоҷикистон. равшан барандаи суперҷоми Тоҷикистон аст, барандаи медалҳои нуқраи лигаи олӣ ва ҷоми Тоҷикистон. партоб ба ҷаримагоҳ бемушкилӣ Беҳзод Ҳакимов тӯбро мегирад. هیچ چیز نبود علیشیر میرزویف.
نوبت قایداوری ضد جهانگیر سفر. جهانگیر سفرов یک موسم در دسته استرافشان پیشتر هم بازی کرده بود. در موسم 2022 بعدا به اسخط گذاشت. پسان برگشت به ازبکستان با باشوی شورتان. در شورتان اوسه برداشت و چند مدتی اونجا بازی نکرد و پسان برگشت به استرافشان. بازیگر خوب است. حمله اوسیلات پرتاب کنار است میدان. حکمادی پرتابی جوزف برطرف کرده شد. شعبان نعیمов یک چند نفران از پا افتیدند. خلصانی شدی استرافشان در تمامی شهر و نواحی کشور همسفری دسته هستند. قایداوری خوبی از طرف شاروخ سنگوف مقابل شعبان نعیمов بود. یک استعداد دیگری دارد استرافشان. کمی آسین پیوست به دسته اما آسیب جدی برداشت و چند ماه است که من بازی کرده نمیتواند. محمد اقبال امینزاده است در بازی که 3-1 استرافشان باخت از شان اونجا گل زده بود. در هر بازی تهدید می‌کرد به بازی. پس این گل رو از شعبان نعیمов اجرا کرد. بازیگر جوان است شعبان 18 ساله. همین سال از دسته پرواز با استرافشان گذشت. پیش از پرواز در خوجند بود و کارنامه کسبی خود را محض در برچی شروع کرد. یک دو نفر آسان میگذرد. حکمادی ضربه او هر بازی سطح و صفتی بلند و نرنمایی رو این بازیگر نشان میدهد. آفساید در جریان حمله آفساید بوده است. ثانیه آخرینی وقت از قسمی اولی بخوری است. بعضی از نوهاموری در میدانی فرخار مشاهده می شود.
Sangov. Akamadi. дар пасҳои оддитарин баъз иштибоҳи зиёд роҳ медиҳанд бозингарони Истарафшан ва ман натон метавонам бигӯям ки номзади асосие ки аз майдон гирифта мешавад пас аз танаффус ки аст. ман мегӯям шумо бо диққат гӯш кунед ва тахмини мо то кадом андоза дурустон барояд. Юнус Исматуллоев хаста шудааст. маълум аст ки сатҳи бозӣ дар лигаи олӣ ва лигаи якум тафовуташ замину осмон аст. аммо баъзе аз дастаҳо бо натиҷаҳои худ дар ҷоми тоҷикистон нишон медиҳанд ки бале ҳастанд дастаҳое ки ҳатто дар лигаи олӣ ҳам бошанд рақобатпазир мешаванд. мисол панчере ки кемевиаро аз идомаи мусобиқа бенасиб гардонд. партоби олиҷаноби кӣ буд ки ин диагоналро иҷро кард, аммо ҷамъбаст накард ин ҳамларо Шарафҷон Солеҳов. ин пас ҳатман бояд гол мешуд, то ки пас аз анҷоми мавсим шомили лаҳзаҳои ҷолибтарини соли футболӣ бигардад, чунки гол нашуд пас аз ин бозӣ фаромӯш мешавад. ши диагонале буд. роҳат кардам рости дар ин пас. як фарҳанге буд. Sangov. Akamadi. باشد کمی خواهد رساند به بازیگران حاصلات. چهار دقیقه علاوه کرده است. دور به قسمی اولی بخوری. پاس خطا است. علیشیر میرزایف. نویاتف به سراغه نومویان تو دور میزند. Akamadi. Jabay Joseph. نچند است. یک توقف در کار است با استرافشان و دروازه‌بان نباید از حد زودتر بازی درآورد. و توپ رو با اوت میزند. دروازه‌بانی استرافشان بهزاد حکیموف. ҳамаи партовон ҳамин тараф гузашта истода. аз канори Шаҳзод Иноятов не, аммо аз канори дигар ҳар дафъае ки ирсоли тавил сурат мегирад, аз болои сари дифоъгар гузашта истодааст. мавқеъгирӣ нодуруст аст албатта. ё бояд ки ҳама каса офсайд ташкил кунанд, ё дифоъгари канорӣ набояд мавқеъи худро парт кунад. Иноятов бинед ки чӣ қадар хуб тақдим менамояд Юзеф Акамадиро. анҷоми қисми аввали дидор мусовӣ 1-1 ба голи задаи Жангатен ҷавоб гардонд Ҷаҳонгир Сафаров. 15 дақиқа танаффус, пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем.
جای سیوم تحت رقم‌های
جای سرم از گرفتن دستکی قیمت 1000 تومان رو نگذارم. تبریک. بینک جای یکم تحت رقم‌های 933 10 08 94. جای یکم 2000 تومانی در سایت پریمک 933 10 08 94. یکم گرفتن 2000 تومانی در سایت پریمشان حاضر یگان 20 دقیقه پس بود در همون سایتان نگذاره. مالش کار تبریک. نه در سایت پریمش تبریک مالش. بازی ما تمام شد تا بازی آینده.
тамошобини азиз, пас аз танаффус дар ҳайати ҳосилот якбора ду тағйирот иттифоқ меафтад. Салоҳиддин Эргашев ба майдон хоҳад даромад ва инчунин Муҳаммадрасул Литфуллоев. дар ҳайати истарафшон ягон тағйирот ҳаст ё не? оба ба назар намерасад. киҳо иваз мешаванд? бисёр мавсими хуб гузаронда истодааст Салоҳиддин Эргашев. ман гуфтам сабабе ки аз сонаҳои аввал ба майдон надаромад ду осеб дошт. аз майдон гирифта шуданд Шарафҷон Солеҳов ва Шорух Сангов. инчунин тағйирот дар ҳайати истарафшон ҳаҷоиб, аммо дарвозабон иваз карда шуд. Беҳзод Ҳакимов тарки майдон кард, ба ҷои ӯ Аклесо Франсуа Кпемин ба бозӣ даромад. рехтараш медарад дар ин замон ва ба ҷои Юнус Исматуллоев ба майдон ворид мегардад Абдуллаед Дукуре. ҳар ду бозингарони нав. барои чӣ Беҳзод Ҳакимов иваз шуд нофаҳмо. Абдуллаед Дукуре дифоъгар аст. ва ёд дошта бошед, ман тахмин карда гуфта будам ки пас аз танаффус як тағйирот мешавад. Юнус Исматуллоев иваз карда мешавад ва дақиқ баромад. ду тағйирот дар ҳайати истарафшон, ду тағйирот дар ҳайати ҳосилот. Эргашев бор дигар бозингаронро дар майдон ба шумо маърифӣ кунем. ҳосилот дарвозабон Далер Азизов аст, Осман Қосим, Патрик Рудольф, Гиаши Борте, Ислом Зоиров, Шурат Элмуродов, Ҷозеф Акамади, яке аз беҳтарин бозингарони ҳосилот буд дар қисми аввал. Анани Ҷулис Кваси, Жан Гатен ва инчунин аз ҳайати захираи ба майдон даромаданд Салоҳиддин Эргашев ва Муҳаммадрасул Литфуллоев. ва ин замон ҳамлаи истарафшон Гоша барои фаҳмидан Салоҳиддин Эргашевро дар олами футбол Гоша меноманд. баъзеҳоро агар Салоҳиддин Эргашев гӯем шояд ки нафаҳманд, аммо Гошаро ҳама мешиносанд. Осман Касим, Эргашев, Элмуродов на чандон хуб туброман кард Шаҳзод Иноятов, ба ҳар сурат ба хатогӣ дар идома роҳ надод. рисол ба камери рости майдон, аммо инҷо дар мавқеи тамоман дигар қарор дошт бозингари Сарафшан. Эргашев як бар як ӯро бо дифоъгар мондан мумкин аст. Салоҳиддин аз ин мавқеъ чӣ соли гузашта, чӣ имсол ӯ гол задааст. Элмуродов пас ба марказ, зарбаи хатарнок ва тӯбро мегирад Аклесо Франсуа. тӯбро бои бозингарони истарафшон
партоб ба ҷаримагоҳ бениҳоят хуб. бо баромадани ба назарам Абдуллаи Дукуре ба майдон, Абдуллаи Дукуре ба хатти дифоъ гузашт. Ё не, дар хатти ҳуҷум бозӣ кардааст Дукуре. Дукуре дар мавқеи амалвари марказӣ бозӣ мекунад. Исол ба камаи рости майдон. Шаҳбон Наимов. Шаҳбон. Шаҳбон мегузарад аз Осмон Қосим. Оли ҷаноб. Шаҳбон партовию. Фурсат барои Истарафшан пайдо шуд. Ва онро ма Шаҳбон Наимов ташкил кард. Ту ҳол дар ҷаримагоҳи рақиб ба по барахестааст Шаҳбон Наимов. ҳосилот бошад дуруст аксу ҳуҷум ташкил карда наметавонад. Маназаров. Звакали. фурсат барои Истарафшан айни замон. Алишер Мирзоев партоб. баъд гуфт ки тоҳо ба хоб барахестааст бозигари Истарафшан. Шаҳбон Наимов буд унҷо осеб бардошт. як касе нест ки тубозида аз майдон берун шуд. довар ҳам надида истодааст ки бозигаро осеб дорад. ана акнун ман карда шуд. Шаҳбон хуб қабул карда Наимов. фазои холӣ аст назди Ислом Зоиров ва куҷо истоданд бозингарони Осилот, маъзарат, бозингарони Истарафшан. хатти дифоъ умуман беназорат аст. осон тӯбро қабул кард Ислом Зоиров. осон пас дод байни дифоъгарон. ду дифоъгари марказӣ ҳамин қадар дур аз якдигар истоданд ки пас гузаронда шуд бе офсайд. тӯбро гум мекард Музвакали. офсайд нест. акомади зарбаию бармегардонад дарвозабон. Аклесо Франсуа. фишори ҳосилот шадид мегардад. аз ҳама бозингари хатарноки ҳосилот Ҷозеф Акамади аст. аз ҳама зиёд ӯро холӣ монда истода. шаҳзод Иноятов мо таъриф кардем дар нимаи аввали вохӯрӣ, дар нимаи дуюм бошад комилан мавқеъро гум кард. қоидаи вайронкунӣ нест, танҳо бархӯрди тарафайн. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. Юргашев тӯбро гум кард, аммо мавқеъи зарбазанӣ аст. Кваси тӯбро ба аут мезанад бозигарони Истарафшан, чун дар ин бархӯрд ки осеб бардошт? Амирҷон Раҳимов. баъд аз ӯ Эбуканеҷи.
аз рӯи қоида бояд ки осилотро баргардонад ба Истарафшан. на ҳамларо давом мекард осилот. Умуродов Неҷи партоб тарафи Акамади Ҷозеф партоби Акамади бармегардонад ин ирсолро Абдуҷалил Маназаров. Иноятов Маназаров рости Эбука Неҷи он қадар ҳунарманд набудааст. ҷисман ҳам маълум аст тайёр нест. дар ҳар як мубориза меафтад. ин гоҳӣ аз омодагӣ начандон хуби ҷисмонӣ аст. Аклесо Франсуа Абдуҷалил Маназаров партоб ба самти пеш бо умеде ки Абдуллаҳи Дукуре коре карда метавонад. фикр мекунам Истарафшан набояд ин қадар бо қувваи зиёд пеш равад. ҳеҷ қоида вайронкунӣ нест. Иргашев партоб ба марказ. пас аз байни бозигарон ҳал мекунад акнун Ҷозеф Акамади. ду нафар бозингар мепаранд тарафи Патрик Рудольф. аз сеюм кӯшиши худ Ҷозеф Акамади гол мезанад. бениҳоят хато ҷойгир мешаванд дифоъгарони Истарафшон. маълум буд ки дер ё зуд осилот гол мезанад бо чунин дифоъкории Истарафшон. ҳало мутаваҷҷеҳ бигардед. сараввал Шаъбон Наимов дар мубориза бо Иргашев тӯбро гул мекунад. баъдан Иргашев паси сайвақтӣ Рудольф. бубинед Иноятов куҷо меравад. шояд Иноятов хост ки офсайд кунад, аммо аз он тараф нафари дигар Эбука Неҷи истода буд. офсайд нест. барои чӣ Нумон Ҳасанов даъво мекунад тарафи довар. ба гумонию ки офсайд буд корти сурх нишонда мешавад ба Нумон Ҳасанов. бениҳоят заиф боз дошти Истарафшон дар хати дифоъ. аз ҳад зиёд. ин панҷум голи Ҷозеф Акамади аст дар чемпионати Тоҷикистон. Неҷи рӯи рост хато мекунад. Иргашев пас ба марказ. як маротибаи дигар бо Акамади. Рудольф зарба ва 3-1. як дақиқа ду гол. марҳамат. ин аст заифии Истарафшон ва ин аст қавигии осилот. سه نفر بازی رو کرده ایستادن. مالش 4 نفر. اما گل ها رو 3 نفر. ایرگاشف از چپ، رودولف از مرکز. جلوس کواسی. اینچنین از مرکز و از طرف راست جوزف اکامادی. باز هم ایرگاشف از طرف چپ میگیرد. این نوبت نه اینکه رودولف بلکه جلوس کواسی بود. باز بین دفاعگران مرکزی خالیگی است. شاهزاده اینویاتف کاملا موقع را گم کرد. چطور اولی فریب میدیندن. 3-1.
тағйирот дар тартиб Истарафшан. Шурат Нурматов рақами 3 ба бозӣ даромад. باز یک پاس از پشت دفاعگر یرگاشев پاس دادن در کار بود. خصیصی کرد صلاح‌الدین. در نزدیکی ایستاده بود گیاشی بورتی. فکر میکنم حالا باز گل میشود. یرگاشев نجی خود بازی رو ویران کرد. نجی بوکا بنیاد لیگ نویزایی اگر نرود و بازی رو یاد نگیرد این ترانسفری راستی نوارزنده است. سلطانبek فاضلов با بازی می‌داره با جای شهزاد اینویاتov. درست موقع رو پورا گل کرده است. هر دو گل ها از موقع شهزاد اینویاتov شده. بله دفاعگران مرکزی نیز گناهکار بودند اما برای نگهداری جوزف اکامادی با زمین بازیگر وابسته بود. از کنار چپ اکنون طرفشان با هجوم می‌گذرد. علیشیر میرزویف شورات نورماتov شعبان نعیمov خیلی بجا رو میکرد شعبان. شریدین بابویف و فریدون شریپov با بازی می‌دارند. عوض کرده میشود اسلام زاهیرов و جولیوس کواسی. با تمام احترام نسبت دسته استرافشان شهری بوستانی در این بازی واقعا همه چیز حل است. چقدر اوسان توپ رو میگیرن بازیگران اوسیلو. یگان نظم نیست در بازی استرافشان. در قسم اول همش قسم نسبتا خوب بود. اکنون چطوره که خواسته استاد حاصلات بازی میکنه در میدان. شریپov بابویف ضربه کجی کار میکرد شریدین از وضعیت مشکل. موسم گذشته را شریدین بابویف در دسته روشن گذرانده بود. 7 گل به ثمر رسانید.
нимаи аввали мавсум дар чемпионати хориҷа дар бошгоҳи псм индонезия далер азизов ҷавоматҳои мавсимиро Шеридин Бобоев маъз бо дастаи ҳосилот гузаронда буд. фурсат барои Истарафшон ба ҷое ки аз болои сари дарвозабон тӯбро партояд Шаҳбонаимов чӣ кори дигар кард. фурсати олӣ буд, истифода набуд. Бобоев Иргашев 1-1 мебарад. Гоша пас ба Шеридин Бобоев ва голи Шеридин 4-1. Ман гуфтам ку мо ҳоло боз гол мебинем. Иргашев туҳфа кард ба Шеридин. дар як ҷоги дар Равшан бозӣ мекарданд. акнун дар ҳосилот онҳо як ҷоя голи чорум дастаи худро мезананд. бисёр аламовар аст барои Истарафшон. нахусти голи худро дар осим мезанад дар аввалин бозиаш дар чемпионати Тоҷикистон. Шеридин Бобоев пас аз ду мусовӣ акнун мағлуб мешавад Истарафшон. то ҳамон андоза бозӣ заиф аст ки ҳатто 24 дақиқаи дигар мондааст ва муолакаи хулосабардорӣ карда истоданд. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад муқобили Шаҳбон Наимов. партов ҳама чандон мувофиқ аст. Бобоев аз тарафи рост пешниҳоди хуб аст. пас тамон тарафи ҷо мекард Шеридин. акомади албатта ки мегурезад 1-1 ва пеналти не. пеналти нишон медиҳад довар бо қоидавайронкунӣ. бале марҳилаи саршавии қоидавайронкунӣ берун аз ҷаримагоҳ буд. дар он қоидавайронкунӣ аст пеналти. осон тӯбро мепартояд Ҷозеф Акомади ва мегурезад. чи пеналти ё хуб паси Шеридин ана мехел осон тӯбро мепартояд. берун аз ҷаримагоҳ буд ба назарам. берун аз ҷаримагоҳ. бале нодуруст фаҳмиданд довар бозигари ҳосилот. довар бошад қарори дуруст баровард. Фардун Шарипов назди тӯб.
ҳолам вазъияти мазкур санҷида мешавад аз отоқи вар ё дар ҳолати чемпионати Ӯзбекистон аз мошини вар гуфтан дурусттар аст. шарипов ки ба девори дифоӣ бармехӯрад. офсайд. истарафшан на ба хотири худ, балки ба хотири ҳамон мухлисоне ки роҳи тӯлониро тай карда ба тамошои ин бозӣ ба ноҳияи Фархор омаданд, бояд ки бозӣ кунанд. алишер мирзоев қоида байром кунем. ҷаҳонгир Сафаров назди тӯб. партоби хубам иҷро кард, аммо аз ин мавқеъ зарбаи дақиқ расондан мушкилтар аст. барои Мушурат Нурматов ҳам натавонист. осман қосим боз партоб тарафи Акамади. инам бад инсон начандан мувофиқ буд. музваккали рости дар қисми дуюм музваккали дар майдон нопадид аст. Иргашев монанди Йозеф Акамади чунин партоби мушкилоро техникаи баландманд кардан тавонист. акнун Жангатен худаш ба хатти ҳуҷум меравад. партоб ба ҷаримагоҳ. Иргашев гол задааст имрӯз. Калоиддин тӯбро метобонад ва гол. 5-1 барои хурсандиву шодии мухлисони осиёти Фархор. шашум голи Саоиддин Иргашев аст ва Ҷозеф Акамади дидем ки панҷум голаш буд, балки шашумаш андак хато кардам. ҳамин тариқ бубинед дар чемпионати Тоҷикистон 4 бозингарони осиёт пешсаф ҳастанд. Иргашев 6 гол, Акамади 6 гол, Рудольф 5 гол ва Ҷулиус Кваси акнун 5 гол. танҳо монданд Иргашевро.
чизеро месанҷад дувар. боз як голи дигар меравад. не як голи дигар нашуд. ҳоло аммо 16 дақиқаи дигар вақт аст. 5-1. даҳшат аст. бозии Истарафшон даҳшатнок аст. акомади атавонид аз рақиб гузарад. мизвакали бубоев иргашев партов тарафи мизвакали неҷ эбука аут асту халос. шабон наимов дигар маркази майдонро фаромӯш кард Истараф. сари вақт аз ҷои худ мебарад Аклесо Франсуа. бехато ором бозӣ мекунад Бортаи Гаши. Шабон Наимов Шабон тубро гум мекунанд бозигарои Истарафшон ва акси ҳуҷуми Осилон. Шердин Бобоев наздикии Фаридун Шарипов аст. як пас дигар дар кор барохтар. худи Фаридун зарбаи тобнок мезанад. хавфнок буд ин зарба. бисёр ором осон акун бозӣ карда ист Осилон. танҳо метавонанд барои зиёд кардани теъдоди голҳои беҳтарин шозанҳои худ ҳаракат кунанд. боида божа вайрон мекунад Абдуллаи Дукуре. аз майдон гирифта шуд Шабон Наимов. ва ба ҷои ӯ Саидчоп Бозоров даромад. Ҷозеф Акамади ва на танҳо Ҷозеф Акамади аз майдон гирифта мешавад. ба ҷои ӯ Эҳсон Қурбонов ба бозӣ медаромад. эҳсонро бисёр гарм истиқбол мегиранд мухлисони Осилот. дастпарвари худи Осилот аст. Сафаров тубро гул мекунад Алишер Мирзоев.
музвакали то мехрад чарх мезанад, ягон нафар нест ки ро дастгирӣ кунад. Сайчо Бозоров андак дағал бозӣ карда ин замон. Маназаров пас аз ин бозӣ истарафшон омодагии худро ба бозии ҷавобӣ ҳуҷуми тоҷикистон мебинад. муқобили Сардор дар ҳамин давр Парвозро 4 мағлуб намуд. бозигарони ҷавоне ки онҳо ҷавоб карданд бисёр ҳунарнамои олӣ нишон доданд. партоб ба ҷаримагоҳ осон бартараф карда мешавад. Осмон Қосим музвакали бо туп аз пироҳани шуҳрат Алимуродов қапидааст. дорама чудо дида истодааст, аммо то охир мунтазир шуд ки бо туп мемонад бозингари ҳосилодиёне. Бозоров туп дар майдон нигоҳ дошта шуд. зарбаи кунҷӣ кор мекард Истарафшон. партоби Сайчо Бозоров дар ин давр Регар Тадас бар Истиқлол бо ҳисоби 1-0 пирӯзӣ ба даст овард ва тоза садрнишини ҷадвал гардид. дар сурати пирӯзӣ ки албатта дар сурати ҳам зарур нест, албатта бо ин пирӯзӣ ҳосилот баробар мешавад бо Регар Тадас ва ба зинаи дуюм мебарояд. Истиқлол бошад ба зинаи сеюм мефарояд. Регар Тадас ва ҳосилот соҳиби 27 холӣ мешаванд, аммо як фарқ аст ки Регар Тадас як бозӣ камтар гузарондааст. 12 бозӣ Регар Тадас, 13 бозӣ ҳосилот. Иргашев хост ки аз рақиб гузарад бо маҳорати инфиродӣ, аммо муваффақ нашуд. Музвакали Музвакали он қадар бо хоҳиши зиёд дигар дифоъ накарда истодаст. ҳосилот мефаҳмад ки аз ин ҳисоб ҳеҷ онҳо мағлуб намешаванд.
пештубро равон мекунад Жангатен. Неджи Эбука. Сайчо Бузоров. Тубро аз даст дод Сайчо. Ҳамун дигар бура баргардонд. баки тубро равон кард Сайчо Бузоров. дар ин мавқеъ ҳеҷ кас нест. Фардун Шарипов. Осмон Қосим. Добро гул карда бозигари Осилот. партоб ба ҷаримагоҳ Вали Разиев осон тӯбро мегирад. Осмон Қосим. ин мавсиме аст ки на танҳо Истиқлол довталаби чемпионӣ аст. Регар Тадаз ва акнун ҳосилот. бале Кемевеа ва равшан шуд ки он қадар зиёд дур нестанд. шонсҳои назариявӣ онҳо низ шояд доранд, аммо аз рӯи воқеият нигарем маҳз ҳар самин дастаҳо довталабони асосӣ мемонанд. Осмон Қосим, Фардун Шарипов. паси бениҳоят хуб, 1-1. Шеридин Бобоев аз болои сар баргардода мешавад. дифоъгар омада дар хати дарвоза истод ва имкон дод ки туби шашум ба дарвоза дарояд. Осмон Қосим. бояд гуфт ки ҳастанд футболбозоне ки ҳунарнамоиша шояд ба чашми мухлиси он қадар зиёд нанамояд, аммо онҳо бозигарони бениҳоят муҳим ҳастанд. чунин гуна футболбоз дар майдони имрӯз Шуҳрат Дилмуродов буд ки ҳаҷми кори бениҳоят камолро анҷом медиҳад, самти ҳамлаҳоро маълум мекунад. Осмон Қосим. Шурати навбат ба иштибоҳ роҳ дод. қисми дуюм пурра. бозӣ ба тарафи як дарвоза буд. шояд ки ба бозии оянда Истарафшан беҳтар омода шавад. зарба ва гол. Истарафшан ниҳоят голи дуюми худро зад. бо талошҳои Ҷаҳонгир Сафаров дубл ба номи бозингар. аммо ҳеҷ чизро ин гол иваз ва ислоҳ намекунад. 5-2. маълум аст ки дигар ҳосилот бисёр фориғболона бозӣ карда истодааст, чун ҳисоб
ба онҳо иҷозат медиҳад. дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем. тӯбро гум кард Шуро Адилмуродов ва пас аз оне ки 1 бар 1 баромад. Сафаров аз фурсат истифода бурд. дар даври навбат, яъне дар даври 14-ум, дастаи ҳосилот дар сафар бо Сардор бозӣ мекунад. Истарафшан бошад дар хонаи худ бо Хуҷанд. дерби асосии вилояти Суғд. ин бозӣ аз рӯи нақша рӯзи 14-ум бозӣ мекунад ҳосилот, рӯзи 15-ум бозӣ мекунад Истарафшан. ҳоде бозӣ вайрон мекард Фаридун Шарипов. 4 дақиқа илова кард довар ба вақти асоси рақобат. аммо то бозии чемпионат, чуне ки гуфтем, Истарафшан бозии ҷавобӣ доир менамояд дар ҷоми Тоҷикистон муқобили Сардор. дар даври 15-ум бошад. Истарафшан ба меҳмонии Вахш меравад. ҳосилот бошад бо Регар Тадас. бисёр бозии ҷолиб, шояд ки яке аз ҷолибтаринҳо дар тамоми чемпионат маҳз дидори ҳосилот ва Регар Тадас шавад. Неҷа Эбука, Саидчо Бозоров, пас нишонно хуб тарафи Далер Азизов, ба ҳар сурат дар майдони Ворош Далер. Сафаров дар наздикиаш истода буд амасташ, аммо хато пас дод. Фаридун Шарипов, Осман Қосим, Саидчо Бозоров бисёр хуб ба бозӣ даромад ростӣ. бо ин дар намояш нишон медиҳад ки бозӣ навбати ӯ арзанда аст ки дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. аллакай мухлисон оҳиста-оҳиста тарки варзишгоҳ мекунанд. шояд ки 5 бар 2 ҳисоби ниҳоӣ набошад, аммо ки ғолиб меояд маълум аст. аллакай аз дақиқа 60 ҳам маълум буд. ҳадди ақал хурсандибахш барои мухлисони Истарафшан аст ки онҳо голи дуюмро зада тавонистанд. пас бояд медод дар ҳамин ҳолат Абдуллаи Дукуре ба Эбука Банту Мзвакали. чӣ хулосо баровардан мумкин аст аз бозии имрӯза? ягон легионери африқоӣ ҷалб кардаи Истарафшан хуб нестанд. бениҳоят суст бозӣ доранд. шояд андак Банту Мзвакали техникаи хуб дошта бошад,
аммо ҷисман маълум аст ки он омода нест. Касе хаёл мекунад ки омада дар чемпионати Тоҷикистон роҳгардон бозӣ карда метавонад, хато мекунад. Чемпионати Тоҷикистон мураккаб аст, чемпионати Тоҷикистон мушкил аст. Чемпионати Тоҷикистон қувваи ҷисмонии зиёдро металабад. Дар чемпионати Тоҷикистон беомодагии мукаммал ва пурра пеш аз мавсим, дар ҳафти мавсим азоб мекашад футболбоз. Ҳамин чизро бояд донад. ва дар ҳамин ҷо гузориши мустақимо ба анҷом мерасад. 5-2 пирӯзии боварибахши Осилот бар Истарафшан ва ба зинаи дуюм мебарояд дастаи Осилот. зинаи аввал Регар, зинаи сеюм Истиқлол. дар ҳамин ҷо бо шумо хайр хуш мекунам. меровари кишвар будам ки имрӯз барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос. сиҳатманду пирӯз бошед. хайр.